Фаҳмидӣ? Любой гапзанта макта мебурам. Фарқ надорад, ки ту, чӣ ту. Ту ӯ дунёи маро фикр накун, ман худам ҷавоб медиҳам, майли? Пошли нахуй. Ҳамата чёрный мекунем, а як ҷо. Қисм дар даҳанут, қисм дар даҳани очаат. Аз якта урус бошад, агар кусошро мехӯрад, кус мехӯрад, кусхӯри тоҷико. Юль, пожалуйста, не обращай внимания. Как это не обращать внимания? Вот на таких мразей, которые ходят, вот эти вот пишут комментарии, на них не обращать внимания? Ҳамата мегирем, як чёрный мекунем. Ругаешься матом, потому что они моего ребенка матерят. Зачем? Фардо рӯзи ҷанозаи, фардо рӯзи ҷанозаи кистаи шлюхаи ҳаром дар дани очат бимезм, Фирӯзаи қанчиқи шалашовка. Пага рӯзи ҷанозаи очаи та, пага мурдаи ту меравад, дар дани очат бимезм, қанчиқ. Ана биги дега, отайма генерал, мара похуй, отай ту кие? Мегам гуфт отай. Ҳаматонро чёрный мекунам, а як ҷо. Брат, салом алейкум, девушка, я тебя люблю, я тебя тоже. Касе да маъқул нестай, надорен Ҳодиса ТВ биқапш. Ина бес махшу бестам, ба Ҳодиса ТВ да пардомали. Бессовестная. Это ты бессовестный, твой папа бессовестный. То, что тебя на этот свет появились. Қара накунем, охи бародарам. Не, модар, модар ку майли. Бо шумо ҳам модара гап мезанед, ҳам гулаки майдара гап мезанед. Шуморо гап занед. Гап дошта бошед, ман қатъи гап занам, любой хел гап мезанам қатъи шумо. Шумо ба як халӣ кардан мегӯед, шумо нигоҳ, чанд одам тамошо дорам. Майли, охи шумо фикр мекунед, ки шуморо ҳақорат кунем, ман ин корро бас мекунам? Не, не дождётесь. Не дождётесь. Знаешь почему? Барои ки в каком городе живёшь? Я в Екатеринбурге живу. Москва. Чӣ ба метарсам? Ай мурдан шумо битарсен. Занакҳои лави ов, шумо бача, шумо мардак нестед, шумо занакҳои лави овед. Ҳама тая тата мегирам, чёрный мекунам.